Салому алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Имрӯз ман ба шумо тарзи пулкоркуниро аз сайти Qcoin нишон медиҳам. Ссылкаи сайт дар закреплённый комментария, бародарони азиз. Инҷа шумо метавонед дар YouTube, ВКонтакт, Facebook, Twitter, Одноклассник ҳамиёда подписаться мекунед, лайк мемонед, баъд регистрация мекунед, ҳар сайт пайдам хеле сум кор мекунед, бародарони азиз. Вақте шумо через ссылкаи закреплённый комментария будагӣ дуромадед, инҷа, бародарони азиз, уже 51 миллион заданияро уже иҷро кардагианд. Представить кунед, бародарон, 2,5 миллион одам регистрация кардагия, 2,5 миллион зиёдтарак, бародарон. 37 задания, 37 ҳазор задания уже дорад сайт. Бо барои нафаҳмиданатон ҳамин видеоро тамошо кунем, хушнудтарак мефаҳмонатон. Баъд вақте шумо дуромадем, боло дар регистрация нависондагиай, не, болода пахш мекунем. Пахш кардем регистрация. Инҷа метавонем, бародарони азиз, через ВКонтакт, Facebook, Одноклассник метавонед регистрация карда бо эмайли чӣ хати осонтаракш ба ҳамин ВКонтакта, ВКонтакта болошта пахш мекунед, худаш автоматик регистрация мекунад. Баъд инҷа стандартная форма регистрация нависондагиай, бародарон, таи ҳамин мессенҷерода нигоҳ кунем, пахш мекунем. Баъд инҷа хеле эмайл қади регистрация мебурояд. Якумда номтона менависед, дуюмда эмайлтона, сеюмда паролтона, яъне робот пахш мекунед, инҷа галочкаро гирён мекунед. Яъне робот пахш мекунед, зарегистрация пахш мекунед, худаш автоматик регистрация мекунад. Ман личный кабинет медурам. Через ВКонтакт кардем, ВКонтакта пахш мекунем. Нам хеле медурояд. Разрешить пахш мекунем. Инҷа, бародарони азиз, заказчик я автор. Шумо нами я автор пахш мекунед. Барои сум кор кардан я автор мемонӣ. Чӣ хел мебинед, заданиҳо баромад. Ина, бародарони азиз, проголосовать быстро 50 копек, 18,5 рубл. Ҳамин заданиҳоро ҳамаша мехонед, медуроед, рӯш иҷро мекунед. Ина, бародарони азиз, задания хеле бисёр. Нигоҳ кунед. Бисёртар нигоҳ кунед ба лайк на Facebook, ВКонтакт меояд бисёртар, YouTube, ютубда бисёр меояд. Instagram, Instagram. Нигоҳ кунед, бародарони азиз, 75 копек. Инҷа, бародарони азиз, ай 50 копек боло ай заданиҳо метавонед кор кунед. Нигоҳ кунед, ҳамаш 75 копекие. Лайк фақат подписаться лайк мекунед. Нигоҳ кунед, подписаться YouTube канал пахш мекунем ҳамин задания. Барои мисол ман ба шумо нишон медиҳам. Ин болоро мехонед. Подписываемся на YouTube канал. Короткий ролики. Се видеоро, бародарони азиз, тамошо мекунем, подписаться мекунем, лайкш мемонем, як ду сета комментарияш менависем. Ба мо 70 копек мета. Бародарони азиз, инҷа приступить к выполнению пахш мекунем, худаш автоматик. Нигоҳ кунем, бародарони азиз, приступить к выполнению пахш мекунем. Ҳамаи корро иҷро кардем. Ссылкаи ҳамон канала, бародарони азиз, яъне инҷа ссылкаи канал аст, ссылкаи видеош. Ҳамонро мегирем, дар инҷа мемонем. Баъд поёнда ссылкаи ҳамон аккаунти ютуби худтонро, бародарони азиз, мемонанд, ки ба ком аккаунтон Иҷро кардед ҳамин заданияро, подписка кардед, ҳамун ссылкаи ҳамун аккаунти худтон дар ҷояш мемонед, отправить пахш мекунед, проверка мекунад, баъд сумтона метаванд. Бародарон, заданиҳо бисёре. Бидроен, сум кор кунед. Ҳозир бо як задания дигаша медроем. Заданиҳои бисёри хубай, бародарон. Ин проголосовада якумда, бародарони азиз, пахш мекунем. Вы уже приступили к выполнению, назад к списку. Майда уже гуфтагие ки уже шумо даи ира иҷро кардаистед. Отказаться пахш мекунем. Ай сар мебарем. Мебинед? Подписать петицию, вводное имя, фамилию, почту. Нависондагие ки, бародарони азиз, як сайта регистрация мекунед, паролтон, ҳамун логин парол, ҳозир ман ранги ҳамин сайт регистрация мекунед, ҳамин 50 копейка метатон. Вақте шумо сум кор кардем дар ҳамин сайт, вақте 100 рубл кардем, метавонед ҳамин сайт сумтона бироред. Ҳам боло дар се нуқтачада пахш мекунем. Пахш мекунем, финанси медроем. Инҷа вывод средства, бародарони азиз, 100 рубл кардем. Сумтона менависед. Киви кошелёктон мемонедш. Вывести пахш мекунед, худш автоматӣ вывести мекунад. Инҷа, бародарон, настройкаш медроед якум, баъд вывести мекунед, ки инҷа, бародарон, киви кошелёктонро бинависед, баъд сохранить кунед, ки сохранить беста ҳамин кошелёкотон. Ман уже як заданияро иҷро кардагиам, мои работи пахш проверкадай. Подписаться кардам на YouTube каналаш, 75 копеек метам. Проверкаш кардеста. Вақти проверкаш кардам, мада 75 копеек меяд. Хай, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид. Бидроен, заданиҳоро иҷро кунед, сум кор кунед. Хел мебинед, заданиҳои осонай. Всё, нигоҳ кунед, бародарони азиз, медроем дуюм задания 18,5 рубл гуфтагӣ мета. Пройдите на сайт Google, введите поиск. Дар поискш менависед, ними ссылкаро менависед. Пройдите на сайт, указывайте скриншот, ними скриншот ҳамаи ҳамҷо ссылкаҳошон мондагие. Скриншота мегирем, плавно прокручивайте страницу в предлагах. Ҳамаи ними описанияш нависондагие ба урусӣ, метавонед переводчик дар урусӣ хати тоҷики хати переводчик кунед, комил нафаҳмам урусиро, ҳамаша бихонед, баъд приступить к выполнению кунед. Хайр, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид. Заданияро иҷро кунед, сума бигиред.